مقامات агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар вилояти Хатлон ва минтақаи Кӯлоб хабар доданд ки калонсолтарин нафақахор дар ҷануби Тоҷикистон Басимо Тураева 120 сол дорад. бино ба иттилои масъулони раёсати агентии нафақа дар минтақаи Кӯлоб, Басимо Тураева сокини деҳаи Чашмаи Бедаки ҷамоати Ловутии ноҳияи Ховалинг соли таваллудаш 6 май соли 1904 то як моҳ пеш ҳамагӣ 381 сомонӣ ё тақрибан $35 нафақа мегирифт ва аз 1 июли соли 2024 дар пайи 30% боло бурдани ҳаҷми нафақа дар ҷумҳурӣ, нафақаи ин зани солхӯрда ба $496 сомонӣ ё 41 дирам, яъне ба ҳудуди $45 баробар шудааст. ба ҳисоби масъулони агентӣ, дар умум дар вилояти Хатлон 107 нафақахори синнашон аз 100 боло ба сар мебаранд. 43 нафари онҳо дар шаҳру навоии минтақаи Кӯлоб зиндагӣ мекунанд. шумораи умумии нафақахорон дар вилояти Хатлон то 1 июли соли 2024 290,387 нафарро ташкил медиҳад, ки 119,520 нафари онҳо дар минтақаи Кӯлоб ба сар мебаранд. дар як соли охир шумораи нафақагирон дар ҷануби Тоҷикистон ба 12,000 нафар афзуд. дар нимаи аввали соли ҷорӣ барои пардохти нафақаи онҳо аз боҷа қариб 647 миллион сомонӣ ё наздики $60 миллион масраф шудааст. шумораи умумии нафақахорон дар Тоҷикистон ҳудуди 800,000 нафарро ташкил медиҳад. соли 2023 шумораи нафақахорон дар кишвар 32,000 нафарро ташкил медод. ба ҳисоби агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи ҳукумати Тоҷикистон, таи соли 2023 сокинони ҷумҳурӣ ҳамчун андози иҷтимоӣ ба буҷа беш аз 4 миллиарду 86 миллион сомонӣ ё тақрибан $373 миллион пардохт карданд, ки назар ба як соли пеш 550 миллион сомонӣ ё 14,5% бештар аст. ҳаҷми миёнаи нафақа дар Тоҷикистон дар соли 2023 чизе бештар аз 375 сомониро ташкил медиҳад. имсол бо назардошти аз 1 июл 30% боло бурдани ҳаҷми нафақаи миёна низ метавонад тақрибан ба 110 сомонӣ биафзояд ва наздики 500 сомониро ташкил диҳад. бо ин вуҷуд ҳаҷми нафақа дар Тоҷикистон дар байни кишварҳои собиқи иттиҳоди шӯравӣ аз ҳама паст боқӣ мемонад ва барои таъмини зиндагии нафақахорон намерасад. маъмулан аксари кӯҳансолон дар Тоҷикистон аз ҳисоби кӯмаки фарзандон ва дигар хешу табор ва ё аз ҳисоби деҳқонӣ ё соҳибкории хурд аз ҷумла савдо зиндагии худро пеш мебаранд.